Алҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳ. Аллоҳумма ла саҳла илла ма ҷаалтаҳу саҳла ва анта таҷалул ҳазна иза шиъта саҳла. Лиллаҳи таъала. Хоб, иншоаллоҳ шурӯъ мекунем дар баёни ақоиди аҳли суннат валҷамоат аз китоби Ақидату Таҳавия, аз китоби имом Абу Ҷаъфари Таҳавӣ. Пеш аз ин ки шурӯъ кунем, каме дар масъалаи зиндагинома ва ҳаёти имом Таҳавӣ суҳбат мекунем иншоаллоҳ, то ки як каме бар мо шумо як маълумоте пайдо шавад иншоаллоҳ. Тайиб, хоб, номи ҳазрат Аҳмад ибн Муҳаммад ибни Салама Абу Ҷаъфари Таҳавӣ ал-Аздӣ, номи пурраш ҳамин аст. Хоб, ҳазрат, хоб, аз китоби Фаваидул Баҳия фи Тароҷим алҳанафия, мусанниф Абдулҳай Лакнавӣ, ҳазрат китоб доранд. Дар ҳамин китобашон номаш Фаваидул Баҳия фи Тароҷим алҳанафия, тамоми уламои мазҳаби ҳанафия дар китобаш зикр мекунад ҳаёти ин ҳазратҳоро. Барои ҳамин аз ҳамин китоб чизе ки ҳозир мехонам иншоаллоҳ дар бораи зиндагиномаи имом Таҳавӣ аз ҳамин китоб аст. Хоб, ин ҳазрат мегӯяд, бисёр як имоми бузург буданд, машҳур буданд дар афақ, яъне мурод дар шарқу ғарб, дар назди аҳлу суннат валҷамоат. Хоб, имом Таҳавӣ олими машҳур буданд. Хоб, соли таваллуди ин ҳазрат соли 229 ҳиҷрӣ, ба як қавле соли 230 ҳиҷрӣ. Хоб, бештари уламо дар ҳамин аст, ки соли 230 ҳиҷрӣ, хоб, яъне таваллудшон ҳастанд дар, хоб, Таҳа, хоб, як рӯстое бигем, як қишлоқ, як қарияе ҳаст дар сарзамини Миср. Ин ҳазрат дар ҳамон таваллуд шудагӣ ҳастанд. Номаша монданд Таҳа, яъне Таҳавӣ. Хоб, ин соли таваллудаш соли гуфтем 230 ҳиҷрӣ ҳазрат таваллуд дар ҳамин рӯстои Туҳо таваллуд ёфтанд ва, хоб, нашъунамо ёфтанд дар, яъне дар, чунки аҳли Миср бар мувофиқи мазҳаби имом Шофиъ раҳимаҳуллоҳ ки буданд ва ин ҳазрат таълим гирифтанд, нашъунамо ёфтанд дар ҳаёташон дар назди, бигем, тағошон, тағоӣ, яъне бародари модаршон ба номи Алмузаннӣ. Имом Музаннӣ, яъне як аз бузургои асҳоби Шофиъ раҳимаҳуллоҳ аст, яъне ки мақсад аз бузургои ҳатто муҷтаҳидин дар мазҳаби имом Шофиъ ҳастанд. Имом Музаннӣ машҳур аст дар онҷа. Хулоса, пеши ҳамон ҳазрат, яъне пеши тағоиш ин дарс мехонданд имом Таҳавӣ ва ҳамон тағоиш буд, мегӯяд. Хоб, имом Таҳавӣ вақте ки дарс мехонданд, яъне бештар дар китобҳои мазҳаби имом Абу Ҳанифа бисёр нигоҳ мекарданд. Дар ҳамон замон вақте ки китобҳои мазҳаби ҳанафиро бисёр ки мехонданд, яъне шавқ пайдо карданд. Баъдан вақте ки як рӯз дохил мешавад, тағоиш мебинад, ки имом Музаннӣ мебинад, ки имом Таҳавӣ китоби мазҳаби ҳанафӣ хондист. Баъд мегӯяд, ки валлоҳи қасам мехӯрад, мегӯяд, ки валлоҳи аз ту, мегӯяд, ҳеҷ чиз намебарояд, яъне ту аз масалан олим намешавӣ, ҳеҷ чи намешавӣ ту. Ҳамин хел мегӯяд тағоиш. Пас имом Таҳавӣ ғазабнок мешавад, аз пеши тағоиш мебурад, меравад ва ба ҳамин қаҳр рост, яъне ки меравад ба сӯи назди уламоҳо ва пайравон ва, бигем, шогирдони имом Абу Ҳанифа. Хоб, яъне олим мешавад дар, яъне дар шариати исломӣ ва яке аз уламои барҷаставу, бигем, як олими бузург ҳамчун ҳанафӣ, фақиҳи ҳанафӣ мешавад. Барои ҳамин вақте ки мегӯяд, мегардад, меояд, ки аллакай тағоиш мурдагия, яъне вафот кардааст. Баъдан мегӯяд, ки агар тағоим зинда мебурд, зинда мебуд, агар ҳар оина кафораи ҳамон қасамша медод. Яъне қасам хӯрд, ки гуфт: валлоҳи ту аз ту чӣ намешавад. Хоб, ҳамин қавла Абдулҳай Лакнавӣ дар китоби Фавоидул Баҳия овардагӣ аст. Хоб, Ибни Камалбаша, яке аз уламои ҳанафӣ, хоб, дар васфи имом Таҳавӣ мегӯяд, ин ҳазрат ҳатто яъне қудрат бар иҷтиҳод дошт. Масалан, муҷтаҳид дар мазҳаб, ин ёдтон бошад, табақоти ҳанафиро дар китоби пеш аз шурӯъ кардани китоби Лубоб баён карда будам, дарсҳои аввал ё дуюм. Хоб, унҷа як ҳафт табақа уламоҳо, ин бигем ҳафт табақа, хоб, пайравони мазҳаби ҳанафӣ буданд ва ҳамун табақаи дуввум, хоб, сеюм гуфтем, касое ки иҷтиҳод мекунанд дар масоиле ки дар он масоил ривоят аз имом нест. Ва Ибни Камолбошо ин ҳазрат Имом Таҳовиро дар ҳамин қисм дохил карданд. Лекин мегӯяд, иҷтиҳод мекарданд, на ки мухолифат бар соҳиби мазҳаб на дар фурӯъ ва на дар усул надоштанд, яъне мухолифат намекарданд. Бояд яъне ки ҳама вақт он иҷтиҳоде ки ин ҳазрат мекарданд, мувофиқи мазҳаби имом Абу Ҳанифа буд. Барам як китоб дорад, бисёр китоби машҳур аст, Шарҳи Маанил Асар, ки Маанил Асар мегӯянд. Хоб, бисёр китоби мега ҷолиб аст ва дар мазҳаби имом Абу Ҳанифа бисёр як қавӣ китоб аст. Тайиб, хоб, фиқҳро ин ҳазрат дар назди, яъне вақте аз Бештағуш рафт, тарафи Шом рафт, баъд онҷо Абу Ҳозим Абдулҳамидро вохӯрд, яке аз устозо. Қодил Қудот мегӯяд, дар ҳамон замон дар сарзамини Шом буд. Хоб, ва ин Қодил Қудот, яъне Хозим Абдулҳамид, илмро аз Исо ибни Абан гирифта буданд ва Исо ибни Абан аз имом Муҳаммад раҳимаҳуллоҳ, яъне шогирди, яъне байни имом Таҳовӣ ва байни Абу Ҳанифа се устоз буданд. Байни имом Таҳовӣ ва имом Абу Ҳанифа се устоз. Ва имом Таҳовӣ на ин ки фақат дар илми фиқҳ, ҳамчун дар илми ҳадис ва асноди ҳадис бисёр як машҳур буданд дар ҳамон замони худашон. Хоб, таснифҳо бисёр дорад, яъне китобҳо ба номи Аҳкомул Қуръон китоб дорад, ба номи Маонил Асор китоб дорад, Мушкил Асор китоб дорад, Мухтасар дорад, Шарҳул Ҷомил Кабир дорад, Шарҳи Ҷомил Сағир дорад. Хоб, китобҳош бисёр аст. Ҳатто китоб дар бораи маноқиб Абу Ҳанифа китоб дорад, дар бораи фароид китоб дорад, таърих. Хулас, китобҳош ҳазрат бисёр китоб навистагиянд. Ба ақидаи машҳуре ки ҳаст, ақидату таҳовия мегӯянд, ҳамин ақидае ки иншоалло шурӯъ мекунем, ҳамин ҳазрат китобро масалан навиштанд. Хоб, сухана тӯлонӣ накунем, як мухтасар дар бигем барои ин ҳазрат буд. Ва соли, инҷа сухан бисёр аст, ҳамчун васф кардан имом Таҳовиро дигар уламоҳо. Хоб, яъне ин машҳур аст, иншоалло, дар байни талабаи аҳли илм бисёр машҳур аст, талабати аҳли илм ва ҳамчунин дар байни аҳли суннат имом Таҳовӣ ки аст. Ва вафоташон соли 321 ҳиҷрӣ ҳастанд. Соли 321 ҳиҷрӣ ин ҳазрат вафот карданд, аз дунё гузаштанд ва дар ҳамун Миср ҳозир бигем дафн аст, яъне ки дар қабрашон дар Миср аст. Тайиб, хоб, шурӯъ мекунем дар баёни ақидаи имом Таҳовӣ раҳимаҳуллоҳ. Хоб, قال المؤلف رحمه الله، امام طحاوی میفرمایند: هذا ذكر بيان عقيدة أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة نعمان بن ثابت الكوفي وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله عليهم أجمعين وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به لرب العالمين. خب، این سرلوحه عقیدهش. خب، حضرت میگن هذا ذکر، یعنی این ذکری بیان عقیده اهل سنت و جماعت است. خب، یعنی سنت، اهل سنت، سنت چی را میگن؟ عبارت از راه و روش همون پیغمبر خدا، یعنی طریقت. خب، جماعت یعنی کسایی که یعنی پیروی میکردن رسول اکرم صلی الله علیه وسلم را در همون زمان و در زمان ما شما، یک جماعت بر ملت اسلام. خب، حضرت میگد این ذکر بیان، یعنی بیان عقیده اهل سنت و جماعت است موافق بر مذهب فقهای ملت. یعنی اون فقهای ملت کی بودن؟ ابی حنیفه نعمان بن ثابت الکوفی، چون که این استاد، بگیم استاد، و ابی یوسف و یعقوب بن ابراهیم الانصاری، شاگرد امام ابو حنیفه، و ابی عبدالله محمد بن حسن شیبانی، یعنی محمد بن حسن شیبانی و شاگرد دوم امام ابو حنیفه، یعنی امام ابو یوسف و امام محمد که اینا شاگردای حضرت امام ابو حنیفه بودند. خب، این بر راه و روش همین حضرت ها این کتاب امام طحاوی جمع کردند، یعنی بنابر موافقت ҳамун қарордоде ки имом Абу Ҳанифа, имом Абу Юсуф, имом Муҳаммад гузоштанд дар масоили ақида, имом Таҳовӣ бар ҳамун қарордод ин ҳазрат китоба навиштанд. Яъне ҳамчун аз лиҳози ибороту ҳамун бигем таъбирҳое ки ин ҳазратҳо навиштанд, имом Таҳовӣ бар ҳамуно тақлид карду навишт китобро. Хоб, яъне бар услуби ҳамин аимаи салоса. Аммо агар аз ҳайсияти маъно агар нигоҳ кунем, пас ин мазҳаби аҳли суннат ва ҷамоат ҳамаш аст бидуни истисно. Яъне инҷа масалан махсуси ақидаи имом Абу Ҳанифаву имом Муҳаммад ва имом Абу Юсуф нест, ақидаи ҳамаи аҳли суннат ва ҷамоат аст. Аммо бар сабки ибораи ҳамон ҳазратҳо ин китоба навиштанд имом Таҳовӣ. Ва аҳли суннат ва ҷамоат хеле гуфтем ҳамон саҳоба ҳастанд ва касе ки пайрави саҳоба ҳастанд дар эътиқод то имрӯз. Хоб, баъзе уламо мегӯянд имом Таҳовӣ масалан зикри ин се олим оварданд, Абу Ҳанифа, имом Абу Юсуф, имом Муҳаммадро, ба хотире ки дар масъалаи фуруъ, мақсад дар масъалаи фуруъ яъне дар аҳком, яъне дар масъалаи фиқҳӣ ҳазрат бар мазҳаби имом Абу Ҳанифаву аз шогирдаи имом Абу Юсуф, имом Муҳаммад буданд. Ба ҳамин хотир инҳоро мегӯяд дар аввали ақидаш овардаги, китоби ақидаш. Лекин маъно надорад ки ин ақида хос барои ҳамин, яъне махсуси ҳамин се нафар бошад, ки ҳамун се нафар фақат аҳли суннат бошанд. Не, ин гуна не, балки ин ақидаи тамоми аҳли суннат ва ҷамоат аст. Хоб, баъдан гуфтанд ва ма яътақидуна мин усули дин, чизе ки ин эътиқод аз усули дин доранд, яъне дар масъалаи ақоид, яъне ҳазратҳо имом Абу Ҳанифа ва имом Муҳаммад ва имом Абу Юсуф. Ва ядинуна биҳи лираббил оламин, мурод яъне он чизеро ки онҳо ҳамчун дин ихтиёр карданд ва ба сабаби ҳамин дин талаб карданд аз ҷониби Худованд, яъне аҷру савобро. Маънош ва ядинуна биҳи яъне ҳамун чизе ки яъне имом Абу Ҳанифа дар масъалаи ақида гуфтааст, имом Абу Юсуф ва имом Муҳаммад дар масъалаи ақида дин яъне гирифтан, ҳамонро ҳамчун дин қарор додан, яъне ақидаи аҳли суннат медонистанд, ҳамон ақидаи ҳамонро имом Таҳовӣ ҷамъ карду гуфт ки ва ядинуна биҳи лираббил оламин, ва ҳамин ақидашон ҳамчун дина бигем қарор доданд бар асоси ақидаи аҳли суннат ва ҷамоат ва бар асоси ақидаи расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам ва асҳоби расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам. Хоб, баъдан имом Таҳовӣ мефармояд نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له. خب، نقول في توحيد الله یعنی امام طحاوی شروع کردن به توحید. برای چی؟ برای که اولین خطابی که بر مکلفین، یعنی کسی که به بلاغت میرسد، اولین خطابی که بر مکلفین است این همین مسئله خداشناسی است، یعنی توحید الهی است. و به همین سبب یعنی توحید الله، یعنی کتاب‌های آسمان نازل شد، یعنی کتاب‌هایی که به سبب این کتاب‌ها، یعنی به سبب این کتاب‌ها پیغمبرا و رسولا یعنی دعوت کردن مردم را به سبب این کتاب‌ها به سوی خداوند یک و یگانه. خب، چون که خداوند در قرآن می‌فرماید در سوره انبیا وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. یعنی ما پیش از تو هر کسی رو که فرستادیم برای پیغمبر خدا محمد صلی الله علیه و سلم، خداوند میگه، خطاب میگه که ما هر کسی رو که برای تو فرستادیم، خب فرستادیم ما که مگر بر اینکه وحی کردیم برای تو که خب مردم رو دعوت به سوی چی کنه؟ لا اله الا انا فاعبدون، چون که من خدا یگانه هستم و مرا عبادت کنید. این معنای بگیم تحت لفظی همین آیت است. و پیغمبرانی که خداوند این پیغمبران را معجزه های گوناگون در زمانه خودشون داده بود و این معجزه تأیید و تصدیق خب رسول و پیغمبر بودن او را یعنی اثبات میکرد که اون به سوی دعوت خدا یگانه مردم را دعوت میکرد. مثل خب حضرت این معجزه ها بعضی پیغمبر مثل حضرت ابراهیم که آتش برای او مثلا کونو کسی کونو در آیت قرآن است کو نارن بردن و سلام علی ابراهیم، یعنی آیت است. آتش بر ابراهیم علیه السلام همچون خنک شد و Хоб, солим, яъне ҳазрати Иброҳима зарар нарасонд. Ва ҳамчунин мунқалиб шудани асои ҳазрати Мусо, хоб, ба як аждаҳори калон, ки мӯъҷизаи ҳазрати Мусо буданд. Ва ҳамчунин, яъне бод ва ҷин ва паррандаҳо ва тамоми ҳайвонот дар зери тасарруфи ҳазрати Сулаймон алайҳиссалом буданд. Ва ҳамчунин ҳазрати барои ҳазрат Довуд мӯъҷиза буд, ки ҳазрат, яъне вақте ки мегузашт, кӯҳҳо тасбеҳ мегуфтанд барои ҳазрати Довуд алайҳиссалом. Ва ҳамчунин оҳан дар дасти ҳазрати Довуд ҳамин хел ранги мисли ҳамин бигем, пахтаври мулоим ҳамин хел каҷ мешуд, яъне об мешуд, ҳазрати Довуд мекарданд. Ё ки мӯъҷизаи ҳазрати Солеҳ алайҳиссалом, яъне борин шудани шутур бо бачааш аз дохили санг ва зинда гардондани мурда бар мӯъҷизаи ҳазрати Исо алайҳиссалом ва ду пора шудани моҳтоб ва баромадани об аз байни ангуштони Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, ё ки сухан гуфтани ҳамун гӯште ки гӯшт заҳролу буд. Хоб, мӯъҷизаҳои Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам зиёд ҳастанд. Хулас, ин баъзе аз чизҳое ки зикр кардем, яъне бо ин мӯъҷизаҳо пайғамбарҳо исбот кардан, яъне расул пайғамбар буданашонро ва барои мардум расондан дини ҳақро ва ба сӯи, яъне тоати яккаву ягонаи Худованд мардумро даъват карданд. Хуб, ҳазрат Имом Таҳавӣ гуфтанд: нақулу фи тавҳидиллаҳ, яъне мо дар масъалаи тавҳиди Худо мегӯем, ки муътақидина, муътақидин, яъне дар ин масъала вақти муътақид, яъне ҳамчун эътиқодкунанда, ин нафи барои чи аст? Нифоқ ва таҳқиқ барои имон аст. Барои чи нафи барои нифоқ аст? Чунки нифоқ чизе аст, ки эътирофи лафзӣ ҳаст, лекин эътирофи қалбӣ нест. Ҳамчун ҷазман нифоқ эътирофи лафзӣ, мунофиқ, яъне дар лафз, имрӯз инҷа мунофиқине ки алиязу биллоҳ мусулмон нестанд, дар лафз дар мешунавӣ, ки масалан намоз мехонаду шаҳодат мегӯяд, не ки дар дил, дар қалб вай мусулмон нест, мунофиқа, яъне куфора. Барои ҳамин имон ва тасдиқ, эътиқод ҳамаш ба қалб, дар қалб аст, яъне бо қалб бояд эътибор карда шавад. Барои чунки Худованд касе дар ҳаққи касое ки иқрор мекунанд ба забонашон, ба дилашон иқрор намекунанд, дар ҳаққи онҳо Худованд дар сураи Моида мегӯяд: қолу аманна биафвоҳиҳим ва лам туъмин қулубуҳум. Яъне онҳо гуфтанд: мо имон овардем, лекин имон оварданашон ба забоношон буд, ва лам туъмин қулубуҳум, аммо қалбошон имон наоварда буд. Барои ҳамин эътиқод, вақте ки Имом Таҳавӣ гуфт муътақидина, яъне эътиқоди ҷозим, ки ӯ имону тасдиқу эътиқоди ҷозим дар қалб аст. Барои ҳамин муътақидӣ гуфт, фақат сухан, аз ин маълум аст, ки фақат гуфтан ла илаҳа иллаллоҳ бидуни, яъне тасдиқи қалб дуруст намешавад. Барои ҳамин касе ки калимаи шаҳодата мегӯяд, аммо дар қалбаш эътиқоди маънои калимаи шаҳодатро надорад, пас он дар назди мусулмонҳо ҳамчун мусулмон ҳисоб намешавад. Бисёр касо ҳастанд, ки ла илаҳа иллаллоҳ мегӯянд, аз куффор, яъне, лекин дар қалбшон эътиқоди ҷозим қатъи гапа намегӯянд. Барои ҳамин онҳо мусулмон нестанд. Яке аз шарти ислом ҳамин аст охир, ки бояд ки эътиқоди ҷозим, яъне рукни имон, хеле Имом Абу Ҳанифа баён мекунад, вале иншоалло баъд Имом Таҳавӣ мегӯяд: имон ду рукн дорад: иқрорун биллисани ва тасдиқун билқалб. Бар забон иқрор мекунад ва ба дил тасдиқ мекунад. Хуб, баъдан гуфтанд: муътақидина битавфиқиллаҳ. Тавфиқи Худованд яъне чӣ гуна аст? Яъне расидан ба сӯи тавфиқи Худованд, ба тавфиқи Худованд, яъне ба ҳидояту роҳнамудии Парвардигор мешавад. Ин агар Худованд ҳидоят накунад, агар Худованд ҳидоят накунад, тавфиқ натиҳад, хуб, мо ибодат карда наметавонем. Маънои тавфиқ яъне халқ кардани қудрат бар тоат дар банда. Хуб, яъне халқ кардани қудрат бар тоат дар банда, инро мегӯянд тавфиқ. Бинед, халқ кардани қудрат бар тоат, ки Худованд халқ мекунад як қудратеро, ки мо тоат ибодат мекунем Худовандро. Хуб, дар банда халқ мекунад, ку дар инсон, яъне дар мусулмонҳо, инро мегӯянд тавфиқ. Барои мегӯем ку, мо мегӯем ку, мегӯем Худованд ӯро тавфиқаш додааст, ки он ибодат мекунад, ё ки мегӯем, дуо мекунем, Худованд тавфиқ мо бидад, то ки аз роҳ берун нашем. Хулас, тавфиқ ба ҳидояти Парвардигор мешавад, ки ин мазҳаби аҳли суннат ва ҷамоат бар ҳамин аст. Чунки Худованд мегӯяд дар Қуръон, дар сураи Ал-Анкабут, яъне والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا ای الى توفیقنا و هدایتنا. و касоне ки, мегӯяд Худованд, касоне ки иҷтиҳод мекунанд, кӯшиш мекунанд, فینا, дар роҳи мо, масалан, дар роҳи ислом, لنهدینهم سبلنا, инҷа мурод ай тавфиқ سبلنا, мурод سبل инҷа سبیل, роҳ, яъне тавфиқ ва ҳидояти мо. Моро ба сӯи тавфиқи ҳидояти худамон чӣ кор мекунем? Роҳнамуд мекунем. Яъне касе ки, хоб, заҳмат мекашад дар роҳи Худованд ва касе ки аз барои Худованд тоат ибодат мекунад, Парвардигор ӯро чӣ кор мекунад? Тавфиқш медиҳад. Хоб, ин буд маънои نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له. واحد дар ҳаққи Худованд ба ин маъно, ки шарик надорад на дар зот ва на дар сифот ва на дар афъол. Хоб, Худованд дар зоту сифоту афъолаш шарик надорад. Ин аст маънои واحد. إن الله واحد لا شريك. Шарик, яъне ҳамтову мислу монанд надорад. Хоб, дар ҳаминҷа таваққуф мекунем, иншоаллоҳ, барое ки қавли баъд Имом Таҳавӣ шурӯъ мекунад, ولا شيء مثله. Дар инҷа, иншоаллоҳ, гап зиёд аст, барои ҳамин дар ҳаминҷа таваққуф мекунем, иншоаллоҳ. Хуб, ин як каме аз ақидаи Имом Таҳавӣ аст, иншоаллоҳ. Ва баъзе шуруҳ, баъзе шарҳҳое ки ман барои ин китоб меорам, аз шарҳи Аллома Бобурдӣ аст, иншоаллоҳ. Касе ки агар аз толибулилм бидонанд, надонанд, иншоаллоҳ, ине ки аз баъзе китобҳои аҳли суннат ами шарҳша ман, иншоаллоҳ, кам кадарак барои шумо возоҳ мекунам. Аммо барои мо махсус ҳамун матн аст, яъне худи матни имом, ақидаи Таҳавӣ, барои ҳамин камтарак тавзеҳ метиҳем, барои ҳамин кофӣ аст, яъне зиёд аз он дигар лозим нест. طيب, بارك الله فيكم. Ин дарси аввали мо буд аз ақидаи Таҳавӣ. Иншоаллоҳ, дар як ҳафта як бор ин дарсро барои шумо, иншоаллоҳ, бо шумо намегузаронем, иншоаллоҳ. وآخر دعوانا وأن الحمد لله رب العالمين.